این تست ها конор макгрегорро дубора лату кӯб карданд. қирғизистон ва иёлоти муттаҳидаи амрико президентҳои нав пайдо карданд. россия бошад маҳдудиятҳоро оид ба коронавирус сабук сохт. дар ҷаҳон чизе шуда истодааст ва тоҷикистон низ дар канор нест. ин хабарҳои ҳалваст. ман марзияи маҳмадрасул ва айни ҳол шумо дар бораи хабарҳои ҳафтаи гузаштаи тоҷикистон огаҳӣ меёбед. оянда аллакай расидааст. душанберо бошад роботҳо фаро гирифтаанд ва ин шӯриши мошинҳо ё меваи хаёлоти девонагии мо нест. ҳама чиз аз ин дида мушкилтар аст. дар пойтахт марҳилаи миллии олимпиадаи умумиҷаҳонии роботҳо вурод тоҷикистон 2020 баргузор гардид. ин як навъи намоиши ин як нав намоиши кори ҷавонони маҳфилҳои робототехника мебошад ки дар саросари тоҷикистон амал мекунад. агар шумо қарор додед ки худро аз макраме канор гузоред ва ғамгинона ба ҳайкалчаҳои хамир нигаред, пас мо шуморо дастгирӣ мекунем. шумо бояд ҳамқадами замон бошед ва шумо агар ҳаётро аз нав оғоз карданӣ бошед, пас бармегардем боз бар олимпиада. муҳандисони ҷавон нишон доданд ки чӣ гуна роботҳои автоматикӣ дар ҳолатҳои офатҳои табиӣ ба мардум кӯмак мерасонанд. дар ҳолати масалан обхезӣ, барф ва ё заминларза. Там не было заминларза. Я уже сама это придумала. обхезӣ, барф ва тӯфонҳо. оё шумо ин ҳуштакро шунидед? ҳамин хел солҳои наврасии ман низ сипарӣ шуданд. ва инчунин дар доираи олимпиада дигар чизҳо низ буданд. ва инчунин дар доираи олимпиада фестивал баргузор гардид. дар ин тарҳҳои беназири нобиғаҳои ҷавонро намоиш доданд. инсонҳои оддӣ метавонистанд худро дар мастер-классҳо бисанҷанд. мара дар назар дохтесаё ки возможности май даст додум. бо вуҷуди ин хабарро бевиҷдонона номидан мумкин нест. дар оина ба худ бо диққат нигаред. агар шумо сину солатон аз 25 кам бошад ва дар сар мӯи сари сафед дошта бошад, пас ҳайрон нашавед. ба ин савол ман посух дода метавонам. ин аз норасогии витаминҳо нест. ин осори беҳтарини давраи ҳаётии шумо дохил шудан ба донишгоҳ аст. ба ёд биёред лаҳзаҳои ташвишовари худро вақти хондан. мӯи бадан меқизе ӯ. аммо додталабон имкон доранд ки аз пешавӣ бар маҳал ҷилавгирӣ кунанд. ба ростӣ танҳо 630 нафари онҳо аз ҷониби маркази илм ва фарҳанги Русия дар Тоҷикистон ҳамин қадар квота ҷудо карда шудааст. барои донишҷӯи донишгоҳи Россия шуда ба шумо лозим меояд ки дар вебсайти маркази илм ва фарҳанги Русия менависен Россотрудничество хабари сеюм сабти ном кунед. ба шумо лозим меояд паспорт бо тарҷумаи нотариалӣ бо забони русӣ, акс, шаҳодатнома аз ҷои таҳсил метавонед пешниҳод кунед. всё. аризаҳо то 20 феврал қабул карда мешаванд. пеш аз он ки тақдир шуморо санҷад, шумо тақдирро санҷед. хабар на он қадар бад буд. барои чӣ мо фақат дар бораи корҳои заминӣ ҳарф мезанем? вақти он расидааст ки дар бораи корҳои ҳавоӣ низ ҳарф зад. масалан дар бораи парвозҳои ҳавоӣ. ин душвор аст, ман медонам. вале биёед ба ёд меорем ки калимаи COVID-19-ро аз луғати мо хориҷ карданд. албатта на ҳозир ва на ба ҳама кишварҳо, вале роҳ афтода намешавем. президенти кишвар Эмомалӣ Раҳмон гуфтанд ки мо коронавирусро шикаст додем. яъне кушодани марзҳо нисбат ба мисол 6 моҳ пеш зиёдтар аст. шумо метавонед оҳиста оҳиста ҷомадонҳоятонро барои сафар омода созед ва бас кунед ҳасад бурданро ба нафароне ки барои хориҷа рафтан даст кашиданд. хабари сеюм.
дар хотир доред ки тӯли чанд моҳи охир кадом кори хайреро ба анҷом расонидаед? Назари ман наҷоти ятимон дар Камбоҷа ва ё волонтёр дар мамнӯъгоҳҳои Шарқи Дур нест. барои беҳтар кардани ин ҷаҳон баъзан кофӣ аст ки барои бурдани борхалтаи ҳамсояи калонсоли худ кӯмак расонед ё ташкил кунед ба истилоҳ гӯшаеро ҳамчун хайрия. ин айнан ҳамон чизе аст ки ҳамсарони нафақахӯр дар Хуҷанд иҷро карданд. ҳар кас метавонад дар ғурубгоҳи намоиш хӯрок гузорад ва ҳар касе ки эҳтиёҷманд аст метавонад онро бубарад. ин корро дар супермаркетҳои пойтахт низ ташкил карданд. дар он ҷо шумо маҳсулотҳоеро пайдо карда метавонед ки харидорон барои пиронсолон гузоштанд. бигӯед ки чаро зиндагӣ ин қадар беадолатона аст. имсол президенти Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пешниҳод карданд ки барои донишҷӯён стипендия 30% зиёд карда шавад. ва имсол бошад ман донишгоҳро хатм мекунам. Афсур. дар чашмам чизе зад. даромади гап. нафақаи маъюбони зиёд карда мешавад. кош ки маош зиёд мешед. мактаб бачагони шаҳри Хуҷанд дар Олимпиадаи математикии БРИКС МЕХ 2020 Очень мягкая бет, очень белый, white белье, beautiful ковер. 15 ҷои аввалро ба даст оварданд. аз як тараф ман барои ҳамватанони худ бисёр хурсандам, вале аз тарафи дигар ман аз онҳо чӣ камӣ дорам, ин сухан маро азоб медиҳад. аммо ман раванди худидоракуниро ба фардо мегузорам. дар Олимпиада 20 миллион дар Олимпиада 20 нафар мактаббачагон 20 миллион дар Олимпиада 20 миллион нафар мактаббачагон аз кишварҳои Бразилия, Русия, Чин, Африқои Ҷанубӣ ширкат варзиданд. Браво бачаҳо, браво! Литсей барои кӯдакони болаёқати шаҳри Хуҷанд. ана ман бошам дар бораи ба ҳаёти худ чӣ кор мекунам? фикр мекунам. расо 77 сол пеш муҳосираи Ленинград комилан бардошта шуд. 872 рӯз садҳо ҳазор одамон дар дами ҳаёт ва марг буданд. ҳар як муҳофизи шаҳр қаҳрамон аст ва қаҳрамонҳо сазовори беҳтаринанд. рӯзи 27 январ хизматчиёни ҳарбии Русия дивизияи 201 собиқадори муҳосир Олег Соболевро ба санади муҳим табрик гуфтанд. оркестри ҳарбӣ бевосита дар зери тирезаҳои собиқадори ҷанги бузурги ватанӣ консерти хурд оростанд. мо дар навбати худ ба собиқадорон барои корнамоиҳояшон ташаккур мегӯем ва ба онҳо умри дароз мехоҳем. тавре ки дар хотир дорем, блогнавис будан дар Тоҷикистон фоидаовар нест. аммо минтақае ҳаст ки шумо дар он ҷо пул кор карда метавонед, вале аҷиб он аст ки ҳамаи чиз қонунист. ом тамом шидай. Поздравляю. сухан дар бораи кишоварзӣ меравад. ҳоло вақти он расидааст ки замин ва тухмиҳоро дӯст дорем. ҳама аз он сабаб аст ки президенти мамлакат кишоварзони заминро аз андози замин озод кард. ва ин боз кори коронавирус. бале, дар он имтиёзҳо мавҷуданд. дар давраи пандемия иқтисодиёти Тоҷикистон ба таври назаррас чун дигар кишварҳо зарар дид. вобаста аз молҳои ватанӣ ва бастани марз мушкилот аст. ягона роҳи ҳал ғамхорӣ ба саноати ватанӣ аст. пас чаро онҳое ки ин корҳоро мекунанд мукофот надиҳем? ман барои деҳқонон хелос шудам. дар ҳақиқат хабар беҳтарин. ва боз ҳам кишоварзӣ ва боз ҳам хабарҳои хуш. раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ фармон имзо кард. дар пойтахт ярмаркаи кишоварзӣ баргузор мегардад. ин ярмаркаҳо дар калонтарин маҳаллаҳои истиқоматӣ баргузор мешаванд. ман ҷодугар нестам, вале медонам ки айни ҳол чӣ савол медиҳед ва худам ба саволи шумо ҷавоб медиҳам. нархҳо осмонӣ нестанд. раиси шаҳр супориш доданд ки назорат кунанд. хулоса, агар шумо мехоҳед ки сайру гашт кунед ва ҳам маҳсулоти табииро бидуни ягон ГМО эмулгатор харид кунед, ба ярмарка равед ва ҳам ба одамон муошират мекунед ва ҳам бидуни харид барнамегардед. оё шумо аҳамият додед ки имрӯз ҳама хабарҳои мусбат дорем?
аммо намехоҳам ин тасвирро вайрон кунам, зеро хабари баъдӣ низ муҳим аст. дар бозори Султони Кабир дар Душанбе сӯхтор ба амал омад. Қариб 600 метри мураббаъ дар зери оташ монд. Сабаби сӯхтор ҳанӯз маълум нашудааст. Тафтишот бошад идома дорад. Оҷаи ман дар меҳмонхонаи он ҷо қоли нигоҳубин мекард. Мо аз 10 хабари ҳафта гузаштем. Что мы имеем? Вот это сюда, вот сюда, а вот это на вчера. имрӯз 9 хабари хуш, 1 хабари бада зад. вақти рубрикаи дӯстдоштаи ман гуфт, пас аз он ки бурид. хонумҳо ва ҷавонон, беҳтарин шарҳи хабари гузаштаро пешвоз гиред. ман хов дидаисам. ин хабарҳои ҳалва буд. тамошо кунед, хонед, моро пайгирӣ кунед ва аз хотир набароред шаҳр гузоштанро дар шабакаҳои иҷтимоӣ. шояд сухани шумо шарҳи беҳтарини хабари оянда бошад. инчунин дар вебсайт ва шабакаҳои иҷтимоии мо обуна шуданро фаромӯш насозед. ҳафтаи дигар ана ин ҷо вомехӯрем. Ятаи дигар брез.